Уникальная формула таблеток Пардифен действует комплексно при головной боли, боли в суставах, воспалении и простуде. Пардифен. Не дай боли ни одного шанса. Шегард он нокумёй охире ки буд бо як галабаи бисёр ҳам хуб ва бозии ҷолиб он пешниҳод мешавад. Ӯзбекистон читавра мебинем бо тарҳи ҷойгиршавии 3-4-3 имрӯз майдондорӣ мекунад дар хати дарвоза бо Тирали Эргашев рақами 16, футболбозони Шеф рақами 18, Абдуллоев рақами 20, Акмал Мазгавой рақами 22, Дилшон Саитов рақами 23, Амлиф Қодиров рақами 27, Ҷамшед Болтабоев имрӯз дар ҳайати асосӣ ба майдон баромаданд. Бо сабаби он ки чанд вақти охир мураббии асосии дастаи мазкур Сирачко Катан саҳои Туркманистон ва Уммон ҷамъбаст шуд. Аз маркази майдон инҷо тӯбро ба бозӣ медароранд ва уммониҳо дар ҳамон бозӣ бо ҳисоби 2-0 тавонистанд Туркманистонро шикаст диҳанд. Акнун Уммон бо ба даст овардани 4 хол дар гурӯҳ дар зинаи дуюм аст. Кишвари Словения ҳастанд, яъне ҳамватанонаш Владо Радманович ва Алеш Ке баъси ёварон хеле хуб фаъолият карда истоданд. Умарбоев зарбаи задаи ӯ ва бубинед ки аз ин имконият самаранок истифода бурда натавонистанд. Акнун ҳуҷуми ҷавобии футболбозони Ӯзбекистонро мебинем. Партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ бисёр ҳам хатарнок аст. Тӯб аз бозигарони мо Ҷамшед Искандаров капитани даста. Партофти тӯбро мебинем. Боз ҳам вазъияти хатарнок ва як илоҷ карда бозигарони мо ин ҳолатро бартараф карда истоданд. Умарбоев зарбаи ӯ бисёр амолӣ ва гол. Ҳисоб чӣ шуда мешавад бинандагони гиромӣ дар дақиқаи 13-уми рақобат ва аз вазъияти стандартӣ ҳамон тавре ки болотар тахмин мекардем шонси бисёр хубе пайдо мешавад. Парвизҷон Умарбоев дар сатҳи олитарин аз ин мухлисони мо ҳам барои тамошои бозӣ ба варзишгоҳ ташриф оварданд ва ҳатман дар ҷараёни рақобати имрӯза дастгирии онҳо ба футболбозони кишвар рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. бори дигар мебинем аз болои девори дифоӣ бисёр амолӣ тӯбро гузаронид ва баъдан бубинед дарвозабон бо вуҷуди ҷаҳиши худ ба тӯб расидан наметавонад. ҳам суръати зарба ва ҳам дақиқнокии зарбаи Парвизҷон Умарбоевро дар ҳамин ҳолати охир бисёр бозии хуб нишон дода истоданд. Дар Ӯзбекистон ҳамон тавре ки медонем инҷо партофти бисёр ҳам муносиб ба дохили ҷаримагоҳ аммо талоши навбатии футболбозони мо як имконияти дигар метавонад ҳоло пайдо шавад. тавассути канори рост партофти тӯбро мебинем ва Умарбоев инҷо зарба мезанад, аммо андаке зарбаи задаи ӯ хато рафт. Сурбек Яхшибоев партофти навбатии тӯбаси ӯ ва инҷо бубинед як ҳолати дарҳамбарҳамӣ дар дохили ҷаримагоҳ барои бозигарони мо. боз як ирсоли дигари тӯбро мебинем ва дарвозабон инҷо бениҳоят маҳорати хуби худро нишон дод. Рустам Ятимов ин аз мо Уммон қарор дорад. Уммоне ки чанд лаҳза пештар аз ин Туркманистонро шикаст дод. аксул ҳуҷуми футболбозони дастаи Ӯзбекистон Ваҳдат Ҳанонов ва ҳамдастояш ҳаракат мекунанд ки ин вазъиятро бартараф кунанд. партофти тӯбро мебинем ва ба бахти мо инҷо читавра мебинем ҳаракат карда истодааст. аз зарбаи кунҷи тӯбро ба бозӣ медароранд футболбозони дастаи Ӯзбекистон. муборизаи охирини онҳо дар дақиқаҳои поёнии рақобат дар қисми аввал ва боз ҳам як имконияти дигар барои бардошт доранд ва ин ду мутахассис словенӣ имрӯз дастаро дар умум тайёр кардан ба рафти бозӣ. вазъияти хатарнок аст ва бубинед ки дар ин ҳолат дарвозабони мо ту рафт фишор зиёдтар мешавад. махсусан он гурӯҳи бозигарони наве ки аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон баромаданд ҳаракат карда истоданд ки хавфу хатарро ба вуҷуд оранд. инҷо Файзуллоев зарба мезанад. ин ҳолатам бартараф шуд ва боз як зарбаи дигар ва ҳисоб 1-1. мутаассифона дар ин ҳолат акнун таъсири ҳамон тағйиротҳое ки болотар гуфтем хеле хуб дар бозӣ дастаи Ӯзбекистонро гирифта натавонистанд. хуб бори дигар метавонед бубинед партофти тӯб инҷо дар ҳамбарҳамӣ баъдан иҷрои зарба аз ҷониби Аббосбек Файзуллоев. ин зарба бартараф мешавад. дар кишвари Арабистон сурат гирифт ва 1-1 мусови ҷамъбаст шуд. боз ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Ӯзбекистонро мебинем. фурсат барои бозигарони ин даста ва довар чӣ ишора мекунад? бозӣ бо даст дар ин ҳолат. мутаассифона довар Ҳасан Акрами фаҳмонда истоданд ба довар ки инҷо бозӣ бо даст набуд. иҷозат дода шуд барои ҷои зарба. Шомуродов зарбаи ӯ дарвозабони мо самтро пайдо мекунад, аммо баргардонида наметавонад. самти зарбаи задаи Элдор Шомуродовро дақиқ пайдо кард, аммо онро баргардонида натавонист. фаъолият мекунад.
имконият барои бозигарони мо. Умарбоев паси бисёр ҳам хуб, фурсати олӣ аст. Манучер Ҷалилов зарбаи ӯро мебинем ва тӯб инҷо ба бозигарони дастаи Ӯзбекистон расида бармегардад ва корти зард аз сӯи довар ба Эҳсони Панҷшанбе нишон дода шуда. Манучер Ҷалилов, Манучер ҳам кӯшиш кард ки инҷо зарба занад, як дифогарро аз садирои худ дур кард. Зарбаи задаи ӯро мебинем ва дар ин ҳолат ишора мешавад ки бори дигар мебинем ҳамон лаҳзае ки баҳсҳоро ба вуҷуд овард. тӯб боз ҳам дастаи мунтахаби Ӯзбекистон фаъол аст. гузариши навбатӣ бисёр ҳам хатарнок аст самти рост. партофти тӯб ва боз ҳам сейви олӣ дарвозабони мо. аҳсан мегӯем Бобур Абдухолиқов. гузариши навбатии футболбози мазкур акнун пас медиҳад ба ҳамдастааш ва карданд ва аксари онҳо натиҷаи бисёр хубро ҳам ба қайд гирифта баъси бозигарони беҳтарин дар чемпионати Ӯзбекистон ҳам эътироф мешуданд. инҷо вазъияти хатарноки навбатӣ ва бубинед мутаассифона нофаҳмии дарвозабон ва дифогари мо дар ин ҳолат. ҷоизаи беҳтарин футболбози охирин ҷоми осиёро байни ҷавонони то 20 сола масъул ба даст оварда буд ва дар ин ҳолат ҳамдигарфаҳмии бисёр хуби ӯ бо капитани даста Элдор Шомуродов аст. бубинед Элдор бо қафои пойчигуна пас дод. Манучер Сафаров пеши роҳи ӯро гирифта натавонист. Рустам Ятимов пеш баромад, аммо монеъи зарбаи задаи дида мешавад. партофти навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. боз як вазъияти хатарноки дигар ва бубинед чӣ гуна зарбаи ва боз ҳам як имконияти дигар барои дастаи Ӯзбекистон. гол зад ва баъд аз он инҷо ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Ӯзбекистонро мебинем. зарба ва гол. хело ҳам афсӯс хатарноке ки бо иштироки футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ба вуҷуд омада истодааст бисёр ҳам мушкил аст. бибинед аз паси дифогари мо фирор мекунад Ҳуҷмат Эркинов. партофти дақиқи тӯб ба самти ӯ. Аҳтам Назаров пурра мавқеъро дар ихтиёри ҳариф мегузорад. Зуҳури Ҷурабоев ҳарчанд талош мекунад, аммо қувваи ӯ басанда нест. ӯ ҳам хело хаста шуд. рафти бозӣ ба пуррагӣ ба фоидаи онҳо ҷараён гирифт. боз як гузариши дигар. довар чӣ ишора мекунад? пеналти. пайваста ҳамин гуна хатоҳо бояд сурат гирад ӯ онҳо ҷониби дарвозаи мо аз канор аз гӯем ин дафъа ҳам зарбаи задаи бозигарони Ӯзбекистон аз пеналти ба гол табдил меёбад. якҷо нишинанду маслиҳат кунанд, суҳбат кунанд, ба хулоса оянд ки чаро ҳамин гуна хатоҳо сурат мегирад, чаро ин қадар мо сусту заиф бозӣ мекунем дар нимаи дуюм ва метавонанд бо ҳамсолони худ аз Ӯзбекистон баробар бозӣ кунанд, аммо синни соли калон наметавонад ин корро.